дар ноҳияи нуробод роҳҳои маҳаллӣ марҳила ба марҳила таъмиру навсозӣ карда мешаванд. бештар аз 20 километр роҳи деҳаи воидараи ҷамоати деҳоти муҷихарфи ноҳия бо саҳми соҳибкорони ҳимматбаланд санфарш карда мешаванд, ки ҳоло корҳо дар ин самт идома доранд. гузориши хабарнигорони мо аз ҷараёни корҳои созандагӣ дар ноҳияи нуробод. роҳи мошингарди деҳаи войдараи ҷамоати деҳоти муҷихарфи ноҳияи нуробод чанд сол мешавад ки таъмир карда нашудааст ва ин барои ронандагону мусофирон мушкилӣ пеш меорад. бо назардошти ҳалли мушкилоти сокинон ва саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ, соҳибкори маҳаллӣ Нурулло Сафарзода барои таъмир ва сангфарш кардани роҳи маҳаллӣ иқдом пеш гирифт. роҳи деҳаи ҷамоати муҷихарф ки зиёда аз чандин соло ин роҳ валангор буд, ман хостам ки ин роҳро бо ҳамроҳи бародаронам сангпӯш намуда мо аз ҷаноби олӣ миннатдор ҳастем ки мо соҳибкоронро дастгирӣ намуда бо тамоми ҳастиамон мо метавонем ки дар ватан хизмат намоем. ҳоло корҳои сангфаршкунӣ роҳи маҳаллӣ бо истифода аз техникаҳо ва ҳашари сокинон ҷараён доранд. сокинони маҳаллӣ таъкид медоранд ки аз сабаби валангор шудани роҳи байни деҳа ҳангоми рафту омад дар фасли зимистон ва айёми боришоти фасли баҳор онҳо ба мушкилӣ рӯбарӯ мешуданд. иқдоми мазкур дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ карда шуда, ба ин восита мушкилоти мавҷудаи деҳоти дурдасти ноҳияи Нуробод бартараф хоҳад гашт. байни деҳаҳо 26 километр роҳ шаҳрвандӣ карда шуда истодааст ки барои рафтуомади ин шаҳрвандоне ки дар ин зиндагӣ мекунанд бисёр як роҳ осон шудааст, зеро ки дар бисёр ба мушкилӣ нақлиётҳои сабукрав мерафтанд дар ин роҳ. истиқоматкунандагони деҳаи войдара иқдоми бунёдкоронаи соҳибкори ватаниро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, ҳамарӯза ба ҳашар баромада дар корҳои ободонӣ ва сангфарш кардани роҳи деҳа саҳм мегузоранд. ташаббусҳои созандаи сокинон қобили дастгирӣ буда аз таъмир баровардани роҳҳои валангор ба рафтуомади бемушкилии ронандагону мусофирон мусоидат менамояд. баъди сангфарш ва тахту ҳамвор кардани роҳҳои байни деҳаҳо мушкилоти чандсолаи сокинон бартараф карда мешавад, зеро тариқи ин роҳ ҳамарӯза ронандагону мусофирони зиёд рафту омад мекунанд. бояд таъкид намуд ки саҳми оилаи Сафарзодаҳо дар корҳои ободонӣ аз ҷумла таъмири роҳҳо ва бунёди пулҳои мошингузар назаррас буда, ҳамасола барои иҷрои амалҳои созандагӣ тадбирҳои муассир амалӣ карда мешаванд. дар баробари сангфарш кардани бештар аз 20 километр роҳ ҳамзамон бо маблағгузории соҳибкори ватандӯст ҷиҳати фароҳам сохтани шароити мусоиди таҳсил барои хонандагон ва ҳалли мушкилоти норасоии ҷойи нишаст дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 деҳаи войдараи ҷамоати муҷихарфи ноҳияи Нуробод синфхонаҳои иловагӣ сохта мешавад. айни замон корҳои сохтмонӣ дар синфхонаҳои иловагӣ идома дошта, баъди сохта ба истифода додани синфхонаҳо хонандагон бо ҷойи нишаст таъмин хоҳанд шуд. то имрӯз корҳои асосӣ қариб иҷро гардида, синфхонаҳои иловагӣ дар муҳлати пешбинӣ гардида сохта мавриди истифода қарор дода мешаванд. Нуриддини Қурбон, Озари Фатҳулло, Мақсади Мақсад аз ноҳияи Нуробод барои барномаи ахбор.